салом алейкум ба ҳама. Салом алейкум ба ҳама мухлисон, ба ҳама мардуми шарафманди Тоҷикистон. Ман Назокат Ашурова. ҳаматон ба фикр манам мешиносен. худо ба шукр тӯли 7 сол меша дар ҳамин кори хайрам. ҳама вақт дасти ятимонро, бенавоёро, хонаи пиронсолон, хонаи ятимон, ҳама вақт аз аҳволшон бохабарам. ҳама вақт ёрдам мекунам. лекин ҳеҷ вақт бовар намекардам ки имрӯз худман ба мушкилӣ гирифтор мешам. имрӯз дар як мусибати сахт гирифторам. ба кӯмаки ҳамаи шумо ниёз дорам, мардуми сарбаланди ман. мушкилии ман фарзанди ман аст. фарзанди ман ба доми фиреби одамо ғалтиду барои пули худаш бачама ози зиндон карда. бачама дар зиндони шаҳри Москва. аз ҳаматон умед дорам ки ман медонам ки ҳозир ними одамо тарафи ман мешанд, нимаш ҳар гап меган. лекин ман обрӯ, кор ҳамая як тараф мемонам, барои ки як тарафи тарозу фарзанди ман аст. фарзанди ман озоди даброи манда ҳичи дар кор нест. муроҷиати ман ба соҳибкорои ватанӣ Исмоилҷони Маҳмадзоӣ, шояд ки яке ҳамин навора бибинед, яки дасти кӯмактон ба ман мерасад. додаракам Раҳими Ғармӣ, ба шумоам муроҷиат дорам. илтимос дасти кӯмактонро ба ман дароз кунед. ман ҳеҷ вақт бовар намекардам ки ҳамин рӯз ишабаю ман ҳамин хел гирифтор мешам. лекин ғами фарзанд одамда боб аз бинтар буда. бачаи ман бисёр бачаи даст ба хайр, аммо Москвадам ҳама вақт кори хайр кардам истод. фиреб кардам, бачама ҳамин хел шуд, зиндонӣ шуд. бовар кунед, як моҳ зиёд шудам, ин қадар зиқму худам медонам. худои таъло, ҳар касе ки модарай, падарай ғами мара мефаҳм. ба ман маблағи калон дар кор. барвақттар ҳамон маблаға ман бояд ҷамъ кунам. 5.5 миллион гуфтанд моя. бо кӯмаки якду рафиқу хешу табору ёру рафиқонам 1,200,000 ҷамъ кардем, маблағ дорем. лекин ҳоло ҳам кам аст. адвокат ваъда дод ки апаҷон барвақттар сума ҷамъ карда биёред, мушкилои бачатонро ҳал мекунем, бартараф мекунем. барои муроҷиати ман ба шумо дасти мара гиред. ҳамин рӯз ман ба шумо муҳтоҷ шудам. چی یوسف برم برین افت آمدم این چاه